салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Тамошобинони азиз, мехостем имрӯз камтарак дар мавзӯи роҳ суҳбат бикунам, чунки ман хартияма шумо нишон битам. имрӯз дар Тоҷикистон мехоҳанд ки роҳи Душанбеи Хуҷанд Душанбеи Қурғонтепа бисозам, онам плакӣ бикунанд пушти аксияи мардум. Ва ҳаст як роҳи дига ҳасте ки Душанбеи Хуҷанд, онам чанд сол шуд, 10 солҳо зиёд шуд ки аксияи мардум аҷаи мардум кашида гирифтаистанд, хуни халқа макида. Хоб баъд дар як роҳе ки месоза, як пуле месоза Эмомали Раҳмон, масалан як чизе ки 100 метр, 1 километр, 2 километр ба мардум лентобарию анак роҳ сохт ҷануби мо дар тамоми ҷо нишон метаҳанд. Ана шумо нигоҳ кунед, ҳамин хатҳои савзе ки шумо мебинед, ҳамаи ҳамин автобан аст. Яъни рақамошон, масалан 44, 61, 2, 43, яъни 31, масалан дигар рақамо автобан аст, рақам гузоштагӣ ҳар як кадомаш ки кадом автобан. Ана ҳамин сохтагӣ ҳаст. Нигоҳ кунед ки ҳамаи ҳамин автобанҳо бепул аст, ройгон барои ҳама. Ки Олмон дар як кишваре ки дар байни Аврупо қарор дорад, инҷа Берлин, мо аз Берлин тақрибан 600-700 километр дур ҳастем. Хоб ки бошад, нигоҳ кунед шумо Нидерланд, Белгия, Люксембург, инҷа Фаронса, Швейтсария, Австрия, Чехия, Полша, Дания, ҳама тарафаш ҳар рӯз ҳамо дивижене ки дар раҳо ҳастай беҳад зиёд аст дар Олмон, беҳад зиёд аст. Миллиардҳо мошин дар роҳ дар ҳаракатанд ҳар рӯз дар Олмон. Миллиард. Оли дар Тоҷикистон ҳичи нестай ки бо масалан пробкаҳои баланд мешавад, пробкаҳои зиёд мешавад. Хоб дар инҷа масалан сохтагиам барои ҳама бепул. Суръати баландтаринаш 130 гуфтагия, бо ҳасташ ҷойҳое ки масалан 130 зиёд ҳуқуқ дорӣ ки ҳай кунӣ. Радар надора, чӣ қадаре ки метавонӣ мисол ҳай мекунӣ. Ягон милисарам бинад, ягон чиам бинад, ҳичи намегӯянд. Барои иҷозат дига чанда мефавад ҳай кун, фақат дар мошина дар худат боварӣ дошта бошед. Баъд системаи ҳамун роҳи сохтагиам бехатариш хеле чикадагия хуб кардагия. Хоб ҳамин роҳҳои сохтагиам шумо нигоҳ кунед ки ин кишвар ба ин кишвар чӣ хел пайваст кардагия. Инами автобани 61 мерава Венло, як шаҳри Нидерланд аст. Хел омадагӣ нигоҳ кунед, омад пайвастши Нидерланда, Германия. Омад пайвастши рафт А74 бо ба чизои хучон, системаи хучонқатӣ. Хоб хулоса ҳама ин бепулай, ягон лентаи ягон таъмира ленташа на Меркел мебарад, на президенти Олмон мебарад, на премер-министраш, на президентш мебарад. Ҳар рӯз як раҳ месозанд. Масоҳати ҳамин раҳҳои сохтагиро ҳисоб кунед, агар замини Тоҷикистона калонай. Ин ҳама мо фақат дар дур шумо мебинед, вале ман зиндаша иншоалло шумо дастши имкон ки мепартом. Шумо тамошо кунед ки чӣ қадар ино меҳнат кардагӣ ҳастанд. Боқӣ дига сухана дароз намекунам, мехостам ба шумо нишон битам ки нем қадар раҳи каме сохтагиам. Ягон кас ҳамин надорӣ намекунанд ки мо ба шумо раҳ сохтагием. Ҳама ҳамин хатҳои савз автобанай, ҳар як линаи автобане ки аст як тарафаш масалан се лина як тараф меравад, яхе ҷое ҳаста ки 4, 5, 6 лина як тараф меравад, 6 лина як тараф дигар. Ин автобани як аста. Масалан ҳаста ки 6 лина як тараф, 6 лина дигар як тарафи дигар устунаш меравад. Бо доранд роҳҳое ки масалан ин роҳҳое ки ҳастаи зардое ки ҳастаи 264, инуда суръати баланд 90-80 иҷозат додагиай барои ҳай кардан. Боре ки баъзе ҷои дар дурмуж мисол чӣ дора, чорраҳа дора, дигар чизо дора, баланди баъд иҷозат наметавон дошта. Хоб боқӣ Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Ман фардо ё пасфардо ба наздикӣ намегӯм мисол кай ба наздикӣ бо ман зиндаша сабт мекунам, барои шумо нишон медиҳам. Аллоҳ нигаҳбонтон. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.